ассалому алайкум ба ҳама бардорои азиз, апа ва модарое ки тамошо мекунед. ҳама шуморо хушомадед мегем ба авиакасаи Толибов. Бардорои азиз, имрӯз 16 майи соли 2025 авиакасаи Толибов дар хизмати шумо ҳастем. имрӯзам 1 соати дига эфир мекунем. бародарҷоно, аз нархи навои билет шуморо бохабар мекунем ва гуфтанем ки билетҳо аз Москва Душанбе рафтан, ҳамин шаҳрҳои Россия рафтан, вообще тарафҳои Тоҷикистон камтар қимат шид. бардору 1000 рубл, 2500 рубл қиматтар шид. хеле ки эфир карда будем 1-2 рӯз пеш, Дина Парел гуфта будем ки қимат мешавад бардору, ба хотире ки ида ай пеш иди қурбон аст, ба ҳамин хотир қимат мешавад нархи навои билет. аллакай 2000 рубл, 2500 рубл қимат шид нархи билет. ва чӣ хел мегӯм бардору, бо қимат шиданашам мумкин аст ҳамин ид чанд ки наздик биёд, бо ҳам хел қимат мешавад. барои ҳамун касе ки билет гирифтани бошад, пешакӣ агар билет гирен равен пеша ид, нағзе арзонтар мегирен. Алибой беҳтарин канал, офарин. раҳмат, саломат бошин. бародарҷоно, ин бидуроин 1 соат дар эфир саволу ҷавоб кунем, нархи навои билета шумода гап занем. баъд ногуфтанам монад ки ба тамоми рӯи дунё билет дорем. билетҳои ҳавопаймо, электронни билет ҳастай бародарҷоно. касе даки билети поезд дар кора ё ки билети автобус фақат дохили шаҳрҳои Россия бардору. ҳамин дуруи Россия да худаш поезд, автобус аст. агар чӣ бошад, самолёт бошад, ба любой ҷора билет дорем. шумо Душанбе мерин, мақсад Хуҷанд мерин, ё ки Ӯзбекистон ягон шаҳраш мерин, Турсия мерин, ки ҷое бо Армения, Қазоқистон, Европа, ки ҷое ки раҳакӣ бошем билеташа дорем. марамаки номерое ки дар таги видео аст, дар таги ҳамин мавзӯи ҳамҷа 5497 ҳамин номеро да WhatsApp аст. ҳамира сахранид кинед, дар WhatsApp занг занем, бо подробно гап мезанем. ҳамаша хушрӯ мефаҳмонем. бардораи азиз, касе ки ҳамин эфир медирояд, по-братски аввал 1 дона лайка бизанед, барои дастгирии канал мешавад. ва ина марҳамат кинед, саволу ҷавоб кардан мегирем. вобаста ба ҳамин билет чӣ саволе ки дорем, саволотона додан гирем. ина марҳамат кинед бародарҷонон. хуб, хуш омадед нафарое ки нав дохил мешен, ҳама каса хуш омадед бардор. иҷа апоҳоам тамошо мекунанд. шумоам хуш омадед, апоҳои азиз, модаро, хоҳарои азиз, ҳама каса хуш омадед. хуш омадед нафарое ки нав дохил шидесем бародарҷоно. марҳамат кинед, саволу ҷавоб кунем дар эфир. нархи навои билет кадом моҳда дар корай, ай ки ҷо ба ки ҷо дар корай нависен, ҳаминҷа
нархоша гап мезанем. Агар нарх наво маъқул шид, дар WhatsApp паспортотонро рӯӣ мекунем, билетҳоро мегирем бардоро, бо дами WhatsApp-тон суратҳои билета рӯӣ мекунем. Электронный билет ҳастай, бародари азиз. Я марҳамат кунем. кӯшиш мекунем ҳар рӯз эфир кардан гирем айсипас. ба ҳам қадри имкон бардорам. бародари азиз, ко ягон кас дар ҳами эфир бошад, нависен сообщениятона. Икромҷон Бердияров, Нижневартовск, Хуҷанд. Сколько будет? Кадом рӯза дар кора ака Икромҷон бародар? Числошам нависен. Кадом рӯза дар кора? Кадом числода дар кора? Ишам гап занем. Оз мебинем анҷа гап мезанем. Нарх наоша. Хоб Нижневартовск, Хуҷанд прямой рейс надорад бародар. Ака Икром. Прямой рейс надорад, ба пересадка мешавад. Вариант ҳаст ба пересадка. Через Новосибирск ҳастай. Ба пересадка вариантош ҳастай. Вариантҳои пересадка мешавад бародарҷон. 29 июл. июн. Ҳозир мебинем бародар. июн. Так. 29 июнда ба пересадка мешавад через Тюмен ҳастай. Агарам лекин қимат ҳай бародари азиз. Билетиш камтар қиматтаре. Озин нарша гап мезанем. Нижневартовск, Хуҷанд. 29 июн. Так. Сиюмда варианти арзонтар дорад. 22,000 рубл мешавад через Новосибирск. Варианти бе багаж ҳастай. 22,000 рубл мешавад бародари азиз. 3 июлда. 29-да 33,000 рубл мешавад. ҳамихе вариантҳои ба пересадка фақат дорад. Эфир монда сообщение. Эфире ки мо сар метем бародари азиз на уведомление намеравад. Барои ҳамин бародаро кам даромадистанд. Дневной чиз да, дневной бан меган, чӣ меган? Эфир мо ҳамқалида ғалтидагия бисёри бародаро да уведомление намеравад. Ҳамин хотир сообщениё мақсад лайкора бигзорем бародари азиз. Ҳамин эфирмона соз шавад. Эфиромон хеле шид ки
уведомление намеровать. Шарипов, валейкум салом, хуш омадин бародар. Шарипов бародар, хуш омадин. ҳусниддин маҳмадиев, ваалейкум салом, хуш омадин акаи ҳусниддин бародарҷон. Бародарҷоно дур омадин, по-братски як дона лайка бизанин. Эфир моганда чизаш безеб шидаги. Актив нисташ. Беҳад безеб шидаги бародарон. Сургут Хуҷанд, сентябр 12. Акаи Икромҷон рӯзи сентябрда. Оз мебинем агар бошад, гап мезанем бародарҷон. Ҳусниддин Парабоев, ваалейкум салом бародар, хуш омадед. Ай Сургут ба Хуҷанд моҳи сентябр, 12 сентябр. То сентябр ҳози хеле вақтай бародарҷон. Так, сентябр 12. Сентябрда ҳастай бавдари азиз. Сургут ба Хуҷанд. вариант дорад бебагаж 18 000 рубл мешад. 12 сентябр акаи Икромҷон. Бебагаж 18 000 рублей. Шарипов ака 10 то 15 ҳастай билет. Бародарҷоно киҷо билет? Билети киҷо дар Курай? Билет ҳар рӯз ҳастай. Билетҳои Москва душанберо дар назар дошта бошен, ё Москва клуб, Москва дигар ҷо. ҳар рӯз дар билет ҳастай, фақат нархаш вобаста ай рӯзаш мекунад бародарон. ҳар рӯз ҳар хеле нарх наво. 17 дигар нархай мақсад 17 май, 18 дигар нархай, 19 20 ҳамхел нархҳо бозӣ мекунад. Мақсад Илмуродов 27 май бохтар билет чанд сум шуд. Оз мебинем акаи мақсад марда. Северный 27 май. Ай Шереметова бохтар 27 май. Так, 27 май да 18 000. Так, 18 700 рубл ай бародарҷон. 18 700 мешад нархи навои билет. Баъд 26 да арзонтар. Оз як дақиқа. Мардори аз як дақиқа занг задистем. Алло. Салом алейкум ака. Ака, ми до рӯза да билет ону ко душанбе чанд сум шуда? Оз як дақиқа. Авре медонам. Ми 17 18 да. Ми 17 18 я до рӯз 3 рӯз паста кунем. 3 рӯз боша, аму 19 арзон мешад ака. 19 да? О, 19 да 13 300 ай нархш. 300 прамой реста я лапта. О, прамой реста ака. Багаж чанд ка? Багаж 20 кило дорад, 5 кило ручной дорад ака. Аму соати чанд ай ҳаваи рес? 7:50 да ака. 7:50 саат.
همه ایشما بگیره میشوخه کامرا ва ای چه بگم پس دامه پارتیم کرچه الکترونی меша ҳам хе мешака با الکترونی میشوخه خیلی شرط نیست هم واسط خیلی ورق بگیریم خیلی ورق о не дар кор нест ягон پاسپورت чака داره фақат паспортона мегирен аэропорт ки рафтен нишон метен тамом ака ягон чи дига дар кор нестан این چه باشو اکا شو دی پگودا وقت داره پس پگودا ما پاسپورت پارکم پگودا ما واسه سونشان میکنم мешавад ака пагада мешавад фақат нархи билет али шиданаш мумкин ай амира чанд ха барвақт гирӣ хуб ака билет метавона бо қимат шава бо нархш бозӣ мекунад ҳозираш да ҳамин хайда то пагара бо метавона дигар нарх шава خواه گنه از چکنم با پاسپورت پارکم خب ҳами ҳозир гирӣ хубтар ака майлиш خوب مایده شما ایران майлиш саломат бошед так холов мирзо дода 31 май чанд соат москва душанбе ҳозир ака ҷон як дақиқа москва душанбе 31 май москва душанбе 31 май так прямой рейс 31 май на варианте арзон ай жуковский мешавад 25300 рубл мешавад жуковский душанбе 25300 москва тоҷикистон шаҳри бародарҷон кадом шаҳраш бошад москва тоҷикистон 4 та шаҳри мепаридагӣ дорад ай москва хуҷанд ай душанбе ай кӯлоб ай бохтар ай ёки фарқ надорад бародарҷон ҳамин арзон бошад ҳамеша нависен ёки шумо як ҷора дар назар дорен москва тоҷикистон мегӯед камтар хел яъне аниқ қадан дар кунӣ правильно мешавад саволи додагитон инҷа 4 та шаҳр мешавад бародари азиз барои ҳамон душанбе ай ки ҷоша ҳамон аниқтарша нависем бо хуба ҳозир дарав ҷошта мебинем нархша гап мезанем ҳозир дани момент бародари азиз касе ки билети москва душанбе агар дар кор бошад варианти арзон ай внуква шумо метавонед ай внуква душанбе билет бигирен инами ҳозир ма дидам 19 буду баъд 20 майда рейс астай 13300 рубл ай ҳама арзон ай жуковский дам внуква арзон ай ҳозир мақсад ҳамин қаве ҳамин 19 20 метавонед ҳамин нархи арзон биёбед 21 миёбед ҳамин се рӯзда варианти арзон ҳамин ай бародари азиз бо ӯ боло кишид 22 23 24 бо билет қимат шидан мегирад холов қадам ва алейкум салом бародари азиз авиакасса ҳаста авиакассаи толибов касе ки агар ҳамҷа меҳмон бошад мо ба тамоми рӯи дунё билет дорем билети электронӣ ҳастай фақат ки ҳамин номерои ватсап гирен зан занен кортона иншоалло буд мекунем баъд дилипро метавонед харидорӣ кунед ҳамин авиакассаи мо 3 сол мешавад кор кардисем дар ҳамин система худоро шукр видеомон ҳаста дар ютуб метавонем бидроин тамошо кунем видеои пеши намуна кай сар кардагем чӣ хеле ҳамаш ҳаста бардаро ҳар рӯз кӯшиш мекунем 1 соат эфир кунем аз нарх навои билет шуморо бохабар кунем вазъиятҳоро гап занем чӣ хешидиса хоб ҳозир як дақиқа бародари азиз ҳамин эфири мо узр камтар технически ториш мекунем ҳозир як дақиқа
экранаш майда шид. Шуба хишид. Бародарҷон оз 1 дақиқа. Так, ҳол беира чӣ кунемш? ҳамхе давом додан мегирем. Бародари азиз, ҳами эфири мо майда шидастай. Шумо дам ҳами хеле кӯяк нависен эфир рафтесай. Ана нақс шид ба фикрам не? Бародарҷоно касе ки эфира тамошо доран нависен ҳами эфири мо чӣ хел рафтестай. бародари азиз, эфир чӣ хеле хоҳиш мекунем нависен. ҳами экрани мо майда нишон додеса, калон нишон додеса, чӣ хеле майда соза овозу. Тамом хай майда бошад, давомш метем. Иҷа бародар бахшиш бародаро аку саволои ҳамата ба очират мехонам. Иҷа саволо бисёр шидози. Шарипов ҳами бародар сообщениашон ози ҷавоб метем. Билети арзон гуфтагия ай 10 то 15. Некем Шарипов числоша нагуфтаем бародари азиз. Бо як бор дига ғам метем та бародарҷон ай 10 то 15 ҳами моҳи июнаш мо дар назар дорем. Ҳамиша нависен. Бо чоткай бад мешад бародарҷон. Иҷа шумо фақат ай 10 то 15 гуфтен, моҳша нагуфтен. خب یک برادر دیگه نویسه اکا ونوکا دوشنبه 1 ایون. ونوکا دوشنبه 1 ایون. آز میبینیم برادر. ونوکا شنبه 1 ایون. 1 ایون در ونوکا دوشنبه 27800 روبل میشه برادر عزیز. یونس اولیموف سلام علیکم. باز 1 دقیقه برادری عزیز زنگ زدیستیم در باز اینجا برادر زنگ زدیستیم. الو алло, салом алейкум. Ака дар эфир ҳастем. Бахшиш камтар тезтарш гирин да. 17-18 май да ака. Куҷо дар кора? Ай куҷо ба куҷо? Аҳа. Куҷо дар кора ака? Так, варианти арзон Внукова мешад ака. Внукова душанбе ҳастай. Оз я дақиқа. Так. 18 шам не 18. 18 вай 19 мешида ака 13300 мешад ай Внукова душанбе. 19 да мешад арзонтар. 18 да ҳастаю. Оз я 18 шам мебинем. Оз я дақиқа. Так, 18. дар Внукова мешад 15100 мешад ишам. Варианти арзонуш ҳам яка. 15100 рубл мешад. алло. Малеш салом алейкум.
Так. Дальше мехонем, бародари азиз. Юнус Олимов нависад. Салом алейкум. Алейкум салом. Екатеринбург душанбе чанд май? 31 май. Екатеринбург душанбе 31 май. Оз як дақиқа, бародари азиз. 31 май. Так. خب очередь қати бародари азиз, саволотуна амҷа мебинам, ҷавоб мегардонам. Камтар сабр. خب شنبه. Так, 31 майда. Сивиякми майда вариантш 21200 рубл мешад, бародар. Екатеринбург душанбе. Акай Юнус. Нархша миқай, бародар. Агар маъқул бошад, дар WhatsApp ана муроҷиат кинем, паспортона рӯй мекунем, ба билетона мегирем, бародар. Холов нависай. Холов қадам 7 майда, Краснодар. Краснодар край, чанд са мо дар Сочи. Акай Холов, бародарҷон, ай Сочи киҷо мерен шумо, бародари азиз? Ам нависен, числошам нависен, ба ай Сочи киҷо рафтан дар кора? Ишам гап занем, бародар. Аббосиддин, салом алейкум аз Тоҷикистон, Камчатка, чанд сомон? Ва алейкум салом, бародари азиз. Кадом число да чанд сомон, ай бародари азиз? Число нависен, хотя бы моҳша гап занем ки ҳамин моҳ да ай ҳам арзонуш кадом ай? Кадом моҳ, мақсад ай моҳ да арзонуш чанд сум ай? Шумо ай Тоҷикистон, Камчатка гуфтен, нагуфтен кадом рӯз да, кадом моҳ да, хотя бы. Так, я бародар нависа, ака салом ва алейкум салом, билети Шеремет ва Бухтар чанд сум ай, ака? Кадом рӯза, бародари азиз? Шери нарх меҳнат карди нависи. Числошам навис, албатта ки мо намедонем, бародари азиз, кадом моҳа да назар дори. Ҳар рӯза ҳар хеле, бародар. Билет ҳаст ай. Любое время билет меёбӣ. Некем нархш. Гапи нарх ай, бародаро. Зафар нависай. Зафар Азиқов, салом алейкум, Москва, Тошкент, 1 июн. Ҳо, ин ай бародар чотка навистай. 1 июн, Москва, Ташкент. Ам хеле чотка, бародари азиз, ам числоша нависем. Так, 1 июн, Москва, Ташкент. Оз я дақиқа, бародари азиз. Так, варианти бебагаж арзонтар мешавад. Москва, Ташкент, ай Дамадедов ай арзон дорад. 13000, так, 13800 мешавад, бародар. Бебагаж ай вариант. Бо багаждорш ҳам ҳастак, ай бош қиматтар мешавад камтар. Султон нависа. Султон Қурбон, салом алейкум, додарҷон, рӯзи 21 май билет чанд сум? Акай Султонҷон, алейкум барсалом. Бародари азиз, бародарҷоно, ман ҳамча гуфтаистам ки числошам гап занен. Ай киҷо ба киҷо дар кора, кадом моҳ да дар кора, пурра нависен. И бародар нависай, Султон нависай ки салом алейкум, додарҷон, рӯзи 21 май билет чанд сум? Анака гуфтиу мардак биё биги ки ай киҷо ба киҷо. Ман намедонам, бародарҷон, киҷоро дар назар дорем. Хоб, салом алейкум, Жуковский, Душанбе, 22 май. Алейкум салом, бародар. Анаиш фаҳмо, Жуковский, Душанбе, 22 май.
узур бародарҷоно ҳами эфирмон аки рӯз камтар проблема кадистай экран майда нишон дистай намедонам чӣ балош зад. хоб 22 май Жуковский душанбе варианти арзонаш 15300 рубл мешавад бародар. Акай ки буд инҷа бародар нависта буд Шамшод нависта ака Санкт-Петербург душанбе 11-12 июна дар назар дорӣ бародар 11-12 июн акай Шамшод. бародарҷоно лайкорам бигзорем ба хотири ҳами дастгирии эфиро. мо ҳамҷа эфир мекунем борам ба хотири шумо эфир мекунем бародари азиз ки ҳамҷа суҳбат кунем нархи навои билета шумода гап занем дастгирӣ кунен подписатсия кунен касе ки меҳмон бошад ҳар рӯз кӯшиш мекунем эфир кунем 1 соат ҳами аз нархи навои билет вазъият шуморо хабардор кунем. хоб 11-12 июн дар Санкт-Петербург душанбе варианти арзонаш 22900 рубл мешавад бародар. Шамшод Акрам навистай 17 май Москва душанбе чанс май Москва душанбе 17 май яъне ки пагара дар назар дорай бародар. хоб пага дар варианти арзон бародари азиз Жуковский мешавад 15300 рубл мешавад. холов аз Сочи ба Душанбе мерем. хоб Сочи Душанбе ай Сочи ба Душанбе мерем. хоб акай холов кайда мерем бародар числошам гап занем. Муҳиддин Тағоев нависа салом бародар моҳи июл бинем чанс май ва алейкум салом билет киҷора бинем бародар ай киҷо ба киҷо Қурбонали ва алейкум салом 19 май Душанбе Жуковский чамплай Душанбе Жуковский бародар яъне ки шумо Тоҷикистон мебиёед правильно ози мебинем бародар ай Душанбе ба Жуковский Захима Душанбе Жуковский 24700 рубл мешавад бародар 24700 яъне ки ай Тоҷикистон омадана дар назар дорам и ба рублай бародар агар ки шумо дар сомонӣ дар кор бошад сомонишам мебинем ҳисоб мекунем гап мезанем чанд сум ба сомонӣ мешавад метавонем гирифтан гирем картаи тоҷикирам дорем бародаро метавонем дар карта перевод кунем. Меҳроҷ Салимов ва алейкум салом 25 май Питер Душанбе 25 май 25 май Санкт-Петербург Душанбе оз як дақиқа бародар Санкт-Петербург Душанбе. хоб нафаре ки меҳмон ҳастад бозам такрор мекунем бародари азиз обуна шавен авиакасса ҳастай онлайн авиакасса ба тамоми рӯи дунё билет ҳаст истифода барен ҳами хизматрасоние ки мо дорем метавонем истифода барем. хоб 25 май бародари азиз Санкт-Петербург Душанбе 22900 рубл мешавад варианти ай ҳама арзонаш ҳами ҳастад. 31 май аз Сочи ба Душанбе хоб 31 май оз як дақиқа бародар Сочи Душанбе 31 май варианти арзонаш так 31 май оз як дақиқа Сочи Душанбе 31 да бародарҷон рейс нестай 30 май да рейс мешавад ай Сочи ба Душанбера 30 май да рейс мешавад. так ози нархша гап мезанем бародар 30 май да рейс ҳастад.
Так, нархш 20600 рублей мешад, бародар Холов. Москва, Душанбе, моҳи июлда. Акай Муҳиддин навистай, ҳоз як дақиқа бародар. Так, значит, моҳи июлда. Так, варианти ҳама арзонаш моҳи июлда. Муҳиддин бародарҷон, ҳоз як дақиқа. Так, варианти ҳама арзонаш 18000 рублей ҳозирашда. 18000 рубл мешавад. Москва, Душанбе. Ятимов Абдуғафур аз Душанбе ба Екатеринбург аз пагоҳ то як. Аз Душанбе Екатеринбург ҳоз як дақиқа бародари азиз. Ятимов бародарҷон ҳозир мебинем. Аз пагоҳ то якма. Душанбе Екатеринбург. Так, аз пагоҳ. Так, бародари азиз, ҳама арзон варианташ 24300 рубл мешавад. Душанбе ба Екатеринбург варианти арзонаш то 1 июна. моҳи июлда дидем акай Муҳиддин бародарҷон, ҳозир сабшинтона дидем мақсад варианти ҳама арзонша гуфтем тон. Қурбонали саломат бош ака, барори омадан кадом аэропорт проверка камтар аст. Акай Қурбонали, агар ки шумо Москва Тоҷикистон рафтанӣ бошед, проверкаи камтар нисбат ба дигар аэропортҳо Жуковский аста. Фақат ки камтара, ихе ки биги тамоман проверка нестай, и гап хатое бародаро. Ҳар як аэропорта местам проверка мекунанд. Фақат ки ишда камтар аста. Саломат бошед бародар. Зинда бошед Холов. Акай Муҳиддин, саломат бошед бародари азиз. бози варианти арзон Москва, Душанбе рафтан бародарҷоно, Айвонок ва Душанбе 19, 20, 21 13300 рублей мешавад. Пеш аид ин агар касе ки раҳакӣ бошад, ҳамин хай нархи навои билет. Москва куло бошад, агар ки дар ҳамин моҳи май касе рафтанӣ бошад, то ҳами 20 май то 24 бародарҷоно 15000 рубл Дамадидов куло. Фақат ай Дамадидов куло басай як рӯза якта рейсай соати 10 мепарад. Варианти арзонша гуфтем тон бародаро. бо дигар числош ки шавад қиматтар мешавад. Так, ҳозир Шереметова Бухтара мебинем дар ҳамин моҳи май. Варианти арзонша кадом рӯзода чӣ хел аста, ҳозиршам гап мезанем бародарҷоно. Так, Шереметова Бухтар бародарои азиз, ай ҳама варианти арзон 19 20 май мешидай 13200 рублей варианти арзонаш. Дар ҳамин моҳи май инам 19 ду рӯза арзон аст, бо дигар рӯзош қиматтар мешавад. Шереметова Бухтар баъд ҳар рӯз рейс надорад бародари азиз. Ба Бухтара. Хулас инам ки бародарҷоно. Бародари азиз, ина 40 минут зиёдтар шид эфир кардем. Ҳаматонда ҳазору раҳмат. Эфира хай дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Саволҳои ҳаматона хондум. ҳаминҷа кадом бародаре ки савол дода буд, саволҳои ҳамаро хондум. Насиб кардагӣ бошад, бо пага эфир мекунем. доред бо дар эфиромон иштирок кунен, саволотона тиен, дар ҳамин промои эфир саволотона ҷавоб мегардонем. Нархи билет бошад, нархи билета мебинем. Вобаста ба билет чӣ саволе ки дорем, багаж
ручную дигар ҳамошам пирсем инҷа гап мезанем ба қадри ҳамун имкон ба чени мефаҳмидагимон ба чени таҷрибаи коримон шумо да гап мезанем боқӣ саломат бошен авиакасай Толибов то соати 11 шаба ҳозир мо кор мекунем баъди ҳамин эфир бо кор ҳастай бардоро то 11 шаба шумо метавонед занг занед билет харидорӣ кунед саволотон атиен аз соати 7 саҳар то соати 11 шаба вақти кори мо ҳастай бардоро худованд нигаҳбонтон раҳмат барои даромаден иштирок карден лайк монден то видеоҳои оянда мо ҳамиҷодем бардоро